Дуруд ва ба барномаи мо хуш омадед. Тоҳири Сафар ҳастам бо ахбори имрӯз, чоршанбе, 15 июн. Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳури Тоҷикистон, имрӯз бо як генерали баландрутбаи амрикоӣ ҳамкориҳои дуҷониба дар роҳи мубориза бо терроризм ва ифротгароиро баррасӣ кардааст. Дафтари матбуоти Риёсати ҷумҳурӣ рӯзи 15 июн бо нашри баёнияи расмӣ гуфт, Эмомалӣ Раҳмон ба Ҷозеф Вотел, фармондеҳи Фармондеҳии марказии нерӯҳои мусаллаҳи Амрико, гуфтааст, Тоҷикистон ҳамкорӣ бо Иёлоти Муттаҳидаро барои нигаҳдории сулҳу субот дар минтақа ва бахусус Афғонистони ҳамсоя муҳим мешуморад. Дар мулоқот дар Душанбе ҳамчунин дар бораи кӯмакҳои Амрико барои посбонии марзи Тоҷикистон, таъмини воҳидҳои амниятиву зидди террористии кишвар бо аслиҳаву таҷҳизоти пешрафта суҳбат карданд. Ҳукумати Амрико аз ин пештар гуфт, соли оянда кӯмакҳояш ба Тоҷикистон, аз ҷумла барои тақвияти нерӯҳои интизомиро, бештар мекунад. Раиси Ҳизби Социал-демократии Тоҷикистон бо муроҷиат ба раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон аз ӯ хостааст, вазъи сиёсӣ дар Тоҷикистонро ислоҳ кунад. Раҳматулло Зоиров бо нашри муроҷиатномае дар рӯзи 15 июн гуфт, вазъи иҷтимоӣ ва идеологияи Тоҷикистон ногувор аст ва мардум ба ду ҷабҳа тақсим шуданд, ки барои кишвар хатар дорад. Сиёсатмадори тоҷик бо ишора ба Рӯзи ваҳдати миллӣ, ки 27 июн таҷлил мешавад, гуфтааст, дигар чунин ид вуҷуд надорад. Раҳматулло Зоиров аз Эмомалӣ Раҳмон хостааст, аъзои зиндонии Ҳизби Наҳзати Исломӣ Зайд Саидов, вазири собиқи саноат Маҳамадрӯзӣ Искандаров, раиси Ҳизби Демократро аз зиндон озод кунад. Ба гуфтаи ҳомиёни ҳуқуқ, ҳамаи ин афродро барои ақидаҳои сиёсӣ ва дигарандешиашон ба зиндон маҳкум карданд. Баъди як силсила қатлҳои номусӣ, ки хашми мардуми Покистонро барангехт, гурӯҳи мӯътабари рӯҳониён фатво доданд, ин гуна қатл гуноҳи кабира ва куфр аст. Шӯрои уламои суннии Покистон рӯзи 13 июн бо судури фатвое гуфт, қатли бераҳмонаи Зинатбибии наврас барои фирор бо ҷавони дӯст доштааш мухолифи фармудаҳои ислом аст. Ҳафтаи гузашта Зинатбибиро модараш барои иртибот бо як ҷавон зинда ба зинда оташ зад. Дар Покистон солона садҳо духтарро барои мухолифи хоҳиши волидонашон издивоҷ кардан мекушанд ва фатвои рӯҳониёни муҳофизакори суннӣ мазҳаб як иқдоми нодир барои муқобила бо қатли номусӣ аст. ادارات بین المللی مثل امنستی اینترنشنل و دیگه ادارات حقوق بشر، اونا هم بسیار فشار آوردن سر حکومت پاکستان که در این مسئله باید جدی شوند. Мусоҳибаи комил дар ин бора дар вебсайти озодӣ.org. Тундбоди сахт дар ноҳияи Ҳисор токзори зиёдеро вайрон кардааст ва кишоварзон мегӯянд, барои барқарор кардани боғҳояшон чанд сол лозим мешавад. Рӯзи 11 июн боди сахт пояҳои току навниҳолҳои зиёдеро дар ин токзор шикаст. Баҳрулло Ибодов, сокини деҳаи Тӯдаи ноҳияи Ҳисор, мегӯяд, умедвор буд, имсол ҳосили хуб ва 4 тонна ангур мегирад, вале ҳоло бояд зудтар ниҳолҳои афтодаро бардорад, вагарна ангурҳояш нобуд мешаванд. Дар маҷмӯъ 2 гектар токзори Баҳрулло Ибодов бар асари тундбод осеб дидааст. Ангурпарварӣ дар ин минтақаи ноҳияи Ҳисор як манбаи асосии даромади кишоварзон ба ҳисоб меравад. Рӯзи сешанбе, 14 июн, дар боғи Бара дар шаҳри Рио де Жанейро намоиши медалҳои бозиҳои олимпии тобистона баргузор шуд. Муаллифони ҷоизаҳои олимпӣ мегӯянд, ҳар медал бо назардошти меъёрҳои зистмуҳитӣ таҳия шудааст. Ба ақидаи муаллифони тарҳ, рамзи варзишгари олимпӣ дар миёни шохи ҳамешасабз нишони нерӯи табиат ва варзишгарони қаҳрамон аст. Дар мусобиқоти олимпии имсола дар Бразилия 2500 нишон ва ё медал соҳиб пайдо мекунанд. Харҷи бозиҳои олимпикӣ назар ба нақша 100 миллион доллар бештар шуд. Нигаронии баъзе аз сокинони Бразилияро барангехтааст. Онҳо мегӯянд, ин пул бояд дар як кишвари буҳронзада барои иҷрои барномаҳои иҷтимоӣ сарф мешуд, вале баргузоркунандагони бозиҳо назари дигар доранд. Шумо ба бандар, меҳмонхонаҳо ва фурӯшгоҳҳои нав назар кунед. Ҳамаи ин барои мардум мемонад ва ба рушди туризм кӯмак мекунад. Масъулони бозиҳои олимпӣ бовар доранд, велодром ва чанд иншооти боқимондаи варзишӣ то 5 август, рӯзи кушоиши бозиҳои олимпӣ, ба истифода супурда мешаванд. Ва барои дидани ахбори бештар сари бизанед ба вебсайти мо, ба саҳифаҳои Озодӣ дар Фейсбук, Твиттер ва Ютуб ва ҳам замимаи Радиои Озодӣ барои телефонҳои ҳамроҳ.